Ассалому алейкум ҳамдиёрони азиз. Имрӯз 1 феврали соли 2022 ҳаст ва мо қарор дорем дар маҳаллаи радиостансияи ноҳияи Рӯдакӣ бо ҳамроҳи Уктам омадем анамин майдони киштукор. Дар ин майдони киштукор Уктам як корхона оиди тайёр кардани биогумус ташкил кардааст. Мана коригарош кор карда истоданд. 4-5 та ҷои кор ташкил карда кирмро оварда дар ҳамин ҷо дар дашти калон рехта болои кирм пору дода аз ин пору биогумус истеҳсол карда истодааст. Ана ин кас худи Уктамбой мебошанд. Уктамбой мухлисони канали ангур ва боғ ҳама шумо ҳозир раҳмат. ҳозир мо мерем пеши мана бинед ки мана дар ҳамин вақт аллакай кирмҳо ин поруро хӯрда переработка карда аллакай биогумус тайёр карданд ва ана инҷа дар линча дода гирифтаанд барои фурӯш. Кани як дарунаша даст занед кани чихелин ман бинам кушоед кани мана бинед биогумус замини сиб сиёҳ кирмчаҳошам ҳаст сер ғизо. ҳозир ман мегӯм ки дар биогумус чӣ ғизоҳо ҳаст. ҳозир мерем пеши ки бачаҳо чӣ хел кор карда истодаанд. яъне ки ҳозир Уктам нақл мекунад баъд чӣ хел инро кор карданд дар кор. мана бинед ки бо элак бехта биогумусро ҷудо карда истодаанд. ана ин биогумуси аллакай тайёр шудааш. ин биогумус чунон серҳосил мебошад ки мондан гиред. ин аз доруҳо ҳам ин ба қувваттар доруҳои нитромафосу дигар шудам ин якчанд сол қувват метиҳад. мана ҳозир бо нишонтиам мана хе қатор 1-2-3 қатор пору рехта дар дохили ин поруҳо кирм ҷойгир шудааст. кирми сурхи калифорнигӣ. мана бинед коригаро бо элак бехта истодаанд ва ҳозир бо аз наздик нишон метиҳам чӣ хел мекунанд. инро аллакай кирмҳо хӯрдаанду як қисмашро ҳамон қисми тайёр шудаашро бинед. мана қисми болои пору ки ҳоло нахӯрданд чӣ тавр асту қисми поёнашро ки хӯрданд аллакай чӣ тавр аст. аллакай тайёр шудааст. аз даруни ин биогумусро ҷудо мекунанд. ҳозир шумо кирмро нишон диҳед. кани кирм чӣ қадар дохили заминда кирм мана ин кирморо бинед. ист дига як он ҷои дига шаканед. мана ин кирмоа дидед. мана кирм ана ин кирмои сурхи кирмои калифорни будааст. ҳозир бо ино акун аз нав бо хӯрок метиҳед. аз нав бо хӯроки нав метиҳем бо кор карда мегиранд. ино бо кор дар чанд моҳ тайёр мекунанд. ино аз 3 моҳ то 4 моҳ тайёр мекунанд. аз рӯи ҳамин ва рехтагӣ мо ба 6 моҳ шуд. 6 моҳ шуд. охир як дирка тайёр карда будем. кирморо дар инҷо ҷойгир кардем. дар давоми 6 моҳ порӯе ки ҳамин свеж оварда будем ҳамуно хӯрда охир филтрат карда абалошка сазоат карда ба мо биогумус. як тона резе чанд қа мегиред. аз як тона чанд қасро худаш истеъмол мекунад. чанд қасро ба шумо биогумус карда метиҳад. аз як тона мо 600-700 кило биогумус тоза мегирем. бо дар давомаш кирмо низ дар дарунаш зиёд мешаванд. вақти таваллуд мекунанд тухм мекунанд. 30% мехӯрдааст. 70% ба шумо пору карда медодаасту худаш зиёд мешудааст. фаҳмо. акун ба мо ҳозир хосияти биогумусро гӯед. хосияти биогумус ин зарар надорад нисбат ба минералҳои химиёвӣ. ин минерали агроминералин. минералҳои агро табиӣ минерал агроминерал мешавад. ин ба вақте ки дар ин чиз шинондед чиз дар таркиби худаш микро макроэлементҳои зиёд дорад. ҳосилро бениҳоят дар ҳолати хуб авҷёбиш ҳосилдиҳиш баъд 10-15 рӯз пеш тайёр мешавад. ҳамон чизе ки тагашонед дар кадом ҳосили новобаста. баъд ин 3-4 сол дар замини ман хизмат мекунад биогумус. ман ҳозир об мешавад. дар пеши сухани шумо ман ҳозир интернет ба кушодам интернетро ва дар интернет чӣ нависондааст. ана ҳамин пору ана ҳамин замин биогумус чӣ хислат доштааст. яъне ки ин биогумус хислат доштааст
15-20 маротиба аз дилхоҳ доруҳои минералӣ, аз фосфору калию, нитрамофосу, аз ҳамино 20 маротиба ин вай будааст, бақувваттар будааст. Фоиданокаш баланд будааст, фоиданокаш 70% обро меқапидааст, яъне ки ин об додан пас замин тез хушк намешудааст, ин обро меқапидааст. мерем давомашро. дар ин пору будааст 40-60% гумус, 10-12% кислотность pH 10-12 будааст, 5-7 будааст, азоташ 0.03% будааст, фосфораш 1.3-2.5 будааст, калий 1.2-2.5% будааст, кальций 4.5-8% будааст, магнияш 0.5-2.3%, оҳанаш железа 0.5-2.5%, мед аст ку оҳан ҳамаш состав химиявӣ да, медаш 3.5-5 микрограмм будааст, миллиграмм дар килограмм будааст, марганец 60-80% будааст, цинкаш 28-35 миллиграмм дар килограмм будааст, влажносташ 40-50 бактериальная флораш будааст ва то 20,000 миллиард калония 1 грамм биогумус. Инашо нафаҳмидам. Хай хуласи гап ки дар бораи ҳамин хубии биогумус ҳам хеле сондагӣ ҳастанд ва ман ҳамқашро фаҳмидам ки биогумус ин аз нури минералӣ 15-20 маротиба хубтар будааст. Агар шумо нури минералӣ нитрамофос ё фосфорро ҳар сол партоед, дар як сол як бор 1 кило, ним кило партоед, биогумусро шумо дар 3-4 сол як маротиба мепартоед. 3-4 сол ин қувваташ дар дарахт ё зироати шумо басанда аст. шумо агар бо истифода аз биогумус помидору бодрингу дигар чизҳоятонро шинонед, бениҳоят сабзиши нағз мекунад, бениҳоят. Ман инро ва ҳосили нағз метиҳад ва тезтар мепазад ҳосилатон ва боз хубияш он ки табиӣ аст, ягон дору, ягон пеститсид, ягон химикат надорад ва ман тавсия медиҳам ки аз ин биогумус шумо дастрас кунед. Уктанбой, биогумус шумо чанд пул аст? имрӯз ба мо килограммаш 4 сомон, литраш 3 сомон ҳафта дастрас карда даруни шаҳр дастрас карда. Такрор мекунам ки нархи биогумус як бонка як литраш 3 сомон будааст ва фикр мекунам ки кадом агар бисёртар гирад 200-300-400 кило гирад, савдо мекунанд, арзонтар мекунанд ва ман ҳамин ташвиқот мебарам ки заминҳои мо дигар нуриҳои минералӣ истифода набаранд дар заминҳои мо, дар заминҳои Тоҷикистон. Фақат биогумус. Уктам шумо кирмаш ҳам мефурӯшед? Кирма дар фурӯш дорем, метавонем ёд дода, нишон дода бор ҳамҷо ҷогир мекунем, ҳамкорӣ мекунем, ёд мекунем. Кирми шумо чанд пул аст? мо имрӯз ба як квадрати кирми мона 1000 сомон нарх гузоштем. Ана бо дар даруни ин бо бурда, монда, нишон дода бо бардавом ёд метиҳем. Дар ҳудуди шаҳри Душанбе ва ноҳияи Тобе Республика. Ноҳияи Тобе Республика мерасем. Ва кирмпарвариро ёд метиҳед? азизони дил, аъзои гурӯҳи Ангур ва боғ, мана бинед ки агар шумо дар 1000 сомони 1 метр квадратӣ кирм харед, уктам ба шумо дар бораи чӣ тавр парвариш кардани кирм ёд медодааст, чӣ тавр истеҳсол намудани биогумусро ёд медодааст ва шумо дар хонаҳои худатон бемалол метавонед ҳамин доруро, ҳамин поруро, ҳамин нури минералӣ не, ин нури натуралниро истеҳсол намоед ва ҳавли худро, замини ҳавли худратонро пурра аз микроэлементҳои зарурӣ бой кунед. ман ҳамхел аъзоёни гурӯҳи Ангур ва боғ дидед ки аллакай одамо дар бораи ин биогумус бисёр фаҳмошо пайдо карда истоданд ва бинед аллакай ман ҳамин рӯз ман ҳамин халтаҳоро
омада хариданд ва барои фурӯшанда аллакай ҳам халтҳоро бехта тайёр барои харидор бехта тайёр карда истоданд. як маротибаи дига аз наздик нишон медиҳам ва баъд хайру хуш мекунем ва ман шумо тавсия медиҳам ки аз ҳамин парвариш кунед. рақамҳои телефони уктамро ман дар болои ҳамин навор мемонам. уктам рақамҳои телефонатон ябор гӯед. 987 будааст ва ҳам дар ин ҷо доранд ҳамин кирмро ва ҳам дар назди ҳавлагии худашон дар колхози Россия буд, наздики аэропорти Кӯҳна. Ман дафъаи гузашта навор гирифта нишон додагӣ будам. ана дар ҳамин ҷо наворро ба охир мерасонем. бинед ки бо ин кас Уктамбой боз дар ин ҷо 5-6 касро соҳиби кор ҳам кардаанд, муваққатӣ ҳам бошад соҳиби кор кардаанд. дар як дашти кушод корхона ташкил кардаанд. дидед? бо ҳамин дар паноҳи худо бошед. ба гурӯҳи ангур ва боғ подписатсия шавед. ман мехостам ҳама вақт мехоҳам дар аввал инро гӯям, лекин фаромӯш мекунам ки подписатсия шаветон. чӣ қадар шумо подписатсия шаветон, ҳамқадар наводҳои ҷолиб бисёр мешавад. худо ба шукр навай 21-22 хест подписчико 22,000 одам. ҳай дар паноҳи худо бошед. боз наворҳои ояндаро мегирам.